Салом алейкум. Мо бо ҳамроҳи шумо якчанд масъалаи физикиро дида мебароем, ки дар Маркази миллии тестӣ меоянд. Дар ин гӯшт мо саволҳои механикаро дорем. Биёед якум саволро мебинем. Якум савол ин ҳаст дар бораи векторҳо, яъне ки проексияи вектори S2-ро дар ин ҷо муайян кардан лозим аст. Яъне ки чӣ хел ки мо ин проексияи кӯчиши векторҳоро муайян мекунем? Яъне ки агар векторҳо ба самти хати Y ё X параллел бошанд, агар мо ин направление ин векторҳоро мегирем бо аломати мусбат. Яъне ки онҳо муқобил бошанд, агар ба тири X мо мегирем бо аломати манфӣ. Ҳозир ман нишон медиҳам чӣ хел ки бояд ин векторҳоро ҳисоб кунем, яъне ки проексияшонро дар ин ҷо. Ва вектори S2 бошад, агар мо бинем дар ҳар як катакча ин як метрӣ ҳаст, хоб бо тири Y параллел мебошад, агар ва вектори S2 дар се катакча ҷойгир шудааст. 1, 2, 3 ва метавонем гуфта ки агар ҳар як катаки мо як метрӣ бошад, агар вектори S2 ин дорад 3 метр кӯчиш. Хоб биёед мебинем вектори S чанд метр кӯчиш дорад. Вектори S3 бошад, агар 1, 2, 3, 4 ва бо тири X параллел мебошад, яъне ки самташон як хел аст. Ва вектори S3 бошад, агар 4 метр кӯчиш дорад. Агар мо вектори S1-ро бинем, вектори S1 низ 3 метр кӯчиш дорад, вале муқобил хобидааст бо тири X ва вектори S1 бошад, агар дорад минуси 3 метр кӯчиш. Ва бо чунин тарз мо кӯчиши векторҳоро муайян мекунем. Дар ин ҷо савол буд ки проексияи кӯчиши вектори S2-ро дар тири Y муайян кунед. Яъне ки проексияи кӯчиши вектори S2 ин мешавад 3 метр ва ҷавоб мешавад ба мо А. Яъне ки ҷавоби Аро мо дар ин ҷо бо шумо интихоб мекунем. Ва дар дуюм савол бошад, агар дар расм масири ҳаракати писаре ки тасвир ёфтааст, дарозии роҳи тайкардаи ӯ чӣ қадар аст? Бояд мо якум бо ҳамроҳи шумо бинем ки порчаҳое ки дар ин ҷо оварда шуданд А, Б, BC ва ғайраҳо чӣ қадар масофа доранд, яъне ки чӣ қадар дар тири Y масофаи худро ҷойгир карданд. Биёед мо бо ҳамроҳи шумо ҳисоб мекунем. Дар нуқтаи А ва Б бошад, агар мо ҳисоб кунем, яъне ки дар ин ҷо 600 ҳаст, яъне ки ҳисоб кунем 100, 200, 300, 400, 500, 600 ва 700. Яъне ки дар ин ҷо 600 мебошад. Аз 600 мо бояд 200-ро таҳ кунем дар нуқтаи А ва Б. Хоб биёед таҳ мекунем. 600 минуси 200 мешавад. 600 минуси 200 ин мешавад ба мо 400. Хоб 400 метр. Биёед бинем дар нуқтаи Б ва С чӣ мо ҳосил мекунем. Дар нуқтаи Б ва С бошад, агар аз 600 мо бо ҳамроҳи шумо 100-ро таҳр мекунем. Аз 600 мо бо ҳамроҳи шумо 100-ро таҳр мекунем. Ва ин мешавад 500 метр. Хоб 500 метр. Дар нуқтаи CUD бошад, агар дар нуқтаи CUD бошад, агар мо бо ҳамроҳи шумо аз 400 200-ро таҳр мекунем. Аз 400 200-ро ки таҳр кардем, мемонад ҳамагӣ 200 метр. Яъне ки писарак дар нуқтаи CUD ҳамагӣ 200 метрро тай кардааст. Ва дар нуқтаи DUE бошад, агар мо чӣ кор мекунем? Дар нуқтаи DUE аз 800 600-ро таҳр мекунем. Яъне ки аз 800 600-ро таҳр кардем, хоб ин мешавад низ 200 метр. Яъне ки дар нуқтаи DUE писарак низ 200 метрро тай кардааст. Дар нуқтаи EUF бошад, агар дар нуқтаи EUF мо бо ҳамроҳи шумо аз 400 100-ро таҳр мекунем. Аз 400 100-ро таҳр мекунем. 100-ро таҳр кардем, мемонад ин 300 метр. Хоб ва биёед ҳамаи ин роҳи тайкардаи писаракро ҷамъ мекунем. Аз 400
ҷамъи 500 мекунем 900 мешавад. 900 ҷамъи 200 1300, 1300 ҷамъи 200 1300 ва 1300 ҷамъи 300 ин мешавад 1600. хуб суммаи ин давраи тайкардаи писарак мешавад 1600 метр. 1600 метр мешавад. яъне ки ин ҷавоб мешавад ҷавоби б. хуб б-ро интихоб мекунем. биёед бинем бо ҳамроҳи шумо машқи серо, яъне ки саволи серо. дар саволи се низ агар бинем мактаббача аз нуқтаи А ба нуқтаи Е ҷой иваз мекунад. хуб расмро муайяна намуда рухи тайкардаи ӯро муайян кунед, яъне ки ба мисли машқи ду ҳаст, яъне ки ба мисли саволи дуюм. хуб дар ин ҷо низ мо меёбем дар ҳар як порча чандтаи роҳро писарак тай намудааст. дар нуқтаи А ва Б бошудагар мо бо ҳамроҳи шумо менависем дар нуқтаи А ва Б чӣ қадар роҳро писарак тай намудааст. дар нуқтаи А ва Б бошудагар аз 40 мо 10-ро тар мекунем. хуб аз 40 мо 10-ро тар мекунем ва ин мешавад 30 метр. хуб дар нуқтаи Б ва С, дар нуқтаи Б ва С бошудагар аз 20 10-ро тар мекунем, ин мешавад 10 метр. хуб так аз дар нуқтаи Д ва С бошудагар аз 30 10-ро тар мекунем. дар нуқтаи С ва Д бошудагар аз 30 10-ро тар мекунем ва ин мешавад 20 метр. хуб ва ин мешавад 20 метр. дар нуқтаи Д ва Е бошудагар, дар нуқтаи Д ва Е бошудагар аз 40 20-ро тар мекунем. аз 40 20-ро тар кардем, мешавад 20 метр. хуб акнун ҳама инҳоро мо ҷамъ мекунем. 30 ҷамъи 10 мешавад 40, 40 ҷамъи 20 мешавад 60, 60 ҷамъи 20 мешавад 80, яъне ки писарбача мактаббача 80 метрро тай намудааст ва ин ҷавоб мешавад ҷавоби б. хуб биёед бинем бо ҳамроҳи шумо саволи чорумро. ҳаракати мошин чӣ гуна аст? бинем ки ҳаракати мошин дар ҳар як вақти муайян дар як сония дар ҳар як сония дар ин ҷо як сония сарф мекунад, дар ин порча низ як сония сарф мекунад мошин, дар ин порча низ мошин як сонияро сарф мекунад ва мо мебинем бо ҳамроҳи шумо ки дар ҳар як сонияи сарф кардаи мошин ин мошин ҳамагӣ 10 метр роҳро тай мекунад. яъне ки дар як сония 10 метр, дар ин ҷо мешавад боз дар як сония бо 10 метрро тай мекунад ва бо чунин тарз, яъне ки мошин суръаташро тағйир надода бо як хел суръат ҳама вақт ҳаракат мекунад ва ин ҳаракат номи ин ҳаракат ҳаракати мунтазам мебошад, яъне ки ҷисм дар вақтҳои муайян дар як хел вақт як хел масофаро тай мекунад ва ин мешавад ҳаракати мунтазам. ва дар ин ҷо мо ҷавоби А-ро интихоб мекунем ва ҳаракати номунтазам бошудагар ин ҳаракате аст ки мошин суръаташро метавонад ки дар қитъаи ҳамон додашуда суръаташро тағйир диҳад ва ҳаракати собитшаванда тезшаванда собитшаванда сустшаванда бо шумо гап мезанем. биёед мебинем машқи 5-ро. графикои вобастагии суръати ҳаракати се ҷисм аз вақти тасвир ёфтанд. ҷисми якум чӣ гуна ҳаракат кард? агар ҷисми якумро бинем, агар бо суръати доимӣ ҳаракат кардааст, яъне ки чӣ хеле ки мо гуфтем дар машқи 4, агар суръати доимӣ дошта бошад агар ҷисм, ин мешавад ҳаракати мунтазам. яъне ки дар панҷум машқ низ мо чӣ мекунем? дар панҷум машқ мо ҷавоби А-ро интихоб мекунем, яъне ки ин ҳаракати мешавад мунтазам. биёед мебинем машқи 6-ро. дар машқи 6 бошудагар мо чӣ дорем? ҳар як қитъаи роҳро дучархарон дар муддати якхелаи вақт тай намуд. дар кадом қитъаи роҳ суръати дучархарон аз ҳама зиёдтар буд? яъне ки дар ин ҷо ёфтан дар кор аст ки ба мо кадом порча аз ҳама зиёд мебошад. яъне ки дар ҳар як порча агар мо бинем, мана порчаҳои Е ва Д, ДЦ, ЦБ ва БА ҳаст. инҳо ҳамашон ҳар хел масофа доранд. масалан агар гирем ки порчаи Б ва С ин 1 метр мебошад, порчаи Д ва С ин 4 метр мебошад ва порчаи Б ва А 5 метр мебошад, агар гӯем
ва порчаи Е-д буштагар ин 3 метр. Хоб, ну Е-д 2 метр. дар ин ҷо мебинем, ки аз ҳама порчаи калонтарин ин порчаи Б ва А мебошад. яъне ки дар ҳар як порчаҳо велосипедрон ҳамагӣ 1 сонияро сарф кардааст. агар мо бинем порчаи Б ва А ин ҳама порчаи калонтарин мебошад, масалан мегирем 5 метр ва 5 метрро ин велосипедрон дар 1 сония тай намудааст ва 1 метрро бошад агар дар порчаи С ва Б дар 1 сония низ тай намудааст. яъне ки мешавад, агар мо фикр кунем, аз ҳама суръати калонтарин ин мешавад дар порчаи Б ва А ва ин ҷавоб мешавад ҷавоби А. яъне ки дар шашумаш низ ҷавоби Аро мо бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Биёед мебинем саволи ҳафтумро. дар саволи ҳафтум чӣ гуфта шудааст? графикҳои вобастагии суръати ҳаракати се ҷисм аз вақт тасвир ёфтаанд. ҷисми дуюм чӣ гуна ҳаракат кард? ҷисми дуюм ин мебошад, яъне ки ҷисми дуюм ба чӣ хел гӯем, ба вниз ҳаракат мекунад, яъне ки ба боло не, наоборот. ва ин ҷисми дуюм ҳаракати собитштоб сӯзшаванда дорад, яъне ки дар як вақт метавонад ки ҳаракати ин ҷисм ба 0 табдил ёбад, суръаташ баробари 0 шавад. дар як хел вақт метавонад ки суръаташ ба 0 табдил ёбад, яъне ки суръаташ 0 шавад. ва ин бар мо вақте ки суръат ба поён ҳаракат кунад, агар бинеда дар ин ҷо суръат, дар ин ҷо вақт дода шудааст, ва вақте ки мебинед ки ин суръат ба поён ҳаракат карда истодааст, ва ин собитштоб сӯзшаванда мебошад. агар дар боло ҳаракат кунад, агар ин мешавад собитштоб тезшаванда. ва аз чунин график мо чунин хулосаҳо чӣ мекунем, бароварда метонем. хоб, анакун мо мегирем бо ҳамроҳи шумо собитштоб сӯзшаванда. дар ҳафтумаш собитштоб сӯзшаванда мешавад, ин ҷавоби Д мешавад. ва биёед бинем машқи ҳаштумро. ин ба машқи шашум бисёр шабоҳат дорад. дар ин ҷо гуфта шуда буд ки аз ҳама зиёдтар дар кадом қитъаи роҳ буд суръати дучархарон, ва дар ин ҷо бошад агар камтар дар кадом қитъа мебошад, яъне ки суръати дучарханон аз ҳама камтар буд. боз ҳамонро мебинем ки яъне ки дар ин ҷо Б ва А суръати дучархарон бисёр буд. агар аз ҳама порчаи хурдтаринро бинем С ва Б-ро, яъне ки аз ҳама суръати поинтарин дучархарон дар ин порча медорад, яъне ки аз ҳама суръати камтарин дар ин порча ҳаст. суръати камтарини велосипед ки ин порчаро ӯ тай мекунад, яъне ки дар 1 сония мо гуфта будем, масалан мегирем дар 1 сония агар тай кунад. ва ҷавоби Б-ро мо бо ҳамроҳи шумо дар ин ҷо чӣ мекунем, мегирем, яъне ки ҳаштум ҷавоби Б мешавад. хоб, биёед бинем дигар масъалаҳоро. дар масъалаи 9 ба мисли саволи гузашта, графикҳои вобастагии суръати ҳаракати се ҷисм аз вақт тасвир ёфтаанд. ҷисми сеюм чӣ гуна ҳаракат кард? ҷисми сеюм, яъне ки ин ҷисм мебошад, ду ҳаракати мунтазам дорад. бинед, дар ин ҷо ҳаракати мунтазам ва дар ин ҷо ҳаракати мунтазам дорад. ва дар ин ҷо бошад агар ҳаракати собитштоб тезшаванда мо гуфтем, вақте ки боло равад, агар ин порча ин мешавад ҳаракати собитштоби тезшаванда, ва поён шавад агар собитштоб сӯзшаванда. яке мо дар ин ҷо дорем мунтазам, собитштоб тезшаванда бо мунтазам. хоб, барои ҳамин ин мешавад ҳаракати номунтазам, яъне ки ду намуди ҳаракат дорад, агар гӯем собитштоб тезшаванда ва мунтазам. ва ҷавоби С-ро мо ба ҳамроҳи шумо дар машқи 9 мегирем, яъне ки ҷавоби С. хоб, биёед бинем машқи 10-ро. дар 10 чӣ гуфта шудааст? мо тоза кунем нускаро ва давом медиҳем. так, дар машқи 10 он қадар бисёр масъалаҳо қиин нестанд. автобуси мусофиркаш аз сари Душанбе ба шаҳри Ваҳдат дар 20 дақиқа ба суръати миёнаи 15 метр тақсими секунд рафта расид. яъне ки чӣ дода шудааст? дода шудааст, гӯем агар мешавад
T равно 20 دقیقه. خب T равно 20 دقیقه. این رو حتما باید ما با استیمای سی گردونیم. یعنی که 20 دقیقه رو با ثانیه گردوندن لازم است. در یک دقیقه این 60 ثانیه می باشد و در 20 دقیقه چند ثانیه می باشد. یعنی که این 60 رو با 20 ضرب میکنیم. 120 1200 ثانیه می شود. 1200 ثانیه می شود و در اینجا سرعت داده شده است 15 متر تقسیم ثانیه. سرعت سرعت اتوبوس مسافرکش. خب بیایید ببینیم باز در اینجا چی است. بر ما باید مسافت بین این شهرها رو یابیم، یعنی که اس رو یافتن لازم است. و با امروی شما میدونیم که سرعت برابر اس تقسیم ت می باشد، یعنی که وقت هم مسافت و سرعت. ما همه این رقم ها رو با استیمای سی، بزرگی ها رو با استیمای سی آوردیم و نکن ما میتوانیم که اس رو یابیم. اس رو از اینجا چگونه میابیم؟ اس رو اگر یابیم، اگر این میشود سرعت ضرب وقت این برابر مسافت. خب مسافت رو می نویسیم. با جای سرعت میمونیم. سرعت رو 15 متر تقسیم ثانیه ضرب 1200 ثانیه. ثانیه با ثانیه در اینجا اختصار میشن، همگی متر میماند و 15 رو ضرب 1200 کنیم. اگر 1200 میکنیم، خب 15 ضرب 1200 این میشود 18000 میشود 18000 متر، یا میشود این برابر 18 کیلومتر. خب 18 کیلومتر میشود و در اینجا میشود جواب با چنین طرز ما این جواب رو با همراه شما میگیریم. خب در اینجا ما کانترک موضوع خود رو در اینجا آخر میرسونیم و باز میشود با ما در سوی دیگر با چنین طرز منظر میکنم.